салому алейкум ва раҳматуллоҳ бародарон, падарон ва модарон. Мо алҳамдулиллоҳ ай Москва паридем, ози аэропорти Дубай даем, як 2 соат чидам инҷа даем бародаро. Иншоаллоҳ худо хоҳад ягон 2 соат паси дигар самолётмон ҳаракат мекунад тарафи Бангладеш. Иншоаллоҳ биизнилла. Барои амиқа бародаро даҳақмон дуо кунед иншоаллоҳ. Ман барои чи як кӯтоҳ шумо дар видео кардастам ки ҳар як шари ма бохабар бошем ки алҳамдулиллоҳ мо чӣ хел рафтаистем ва баъдан дар Бангладеш расидем. Ба ҳазур як видеое мекунем ки мисол бифаҳмонем ки мо дар ҳамин роҳ чи то ҳамин Бангладеш оли наомада чӣ мушкилиҳо дар сари мо зад дар аэропорти Дамадед ва иншоаллоҳ ҳамаша дар ҳага Бангладеш да бирасем иншоаллоҳ мо шумода мерасонем. дар ҳаққи мо дуогӯ бошем бародаро, дар ҳаққон дуо мекунем иншоаллоҳ. ҷазокаллоҳу хайран. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. ин бародарҷона хатимо гирифте яш шеринаве қарамони Аллох бошен. дар ҳаққон илтимос дуо кунем ки мо соҳ саломат Бангладеш да бидроем. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ.